O'zbeklar, tojiklar uka. Tojiklar uka, uka. O'zbeklar ham uka, ham jiyan. Mehmonjon, xush kelibsiz. Hamma O'zbekiston ariza Qozonishsan? Aynen. Барои меҳмонон, барои ҷияномон, барои ҳамсоямон як. Қурбонов Фаридун, марҳамат ба майдон. Қурбонов Фаридун, ноҳияи Ёвон. Чикиниста чи боло? Ha? Тақдири шербачиёни баланд баландикам, Дилшодҷон. Мана O'zbekistonu Tojikiston, Yovonjon. Faridinjon, Yovoni биёи, хуб, хуш ба. Кare бача. 10 нафар, 14 нафара. 14 нафар уҷа пайваст шуд. Гӯштинги миллӣ, ҳа? Гӯштини миллӣ не аҷомӣ мустақиман. Дар вазни 80 килограмм тайёрӣ бинад. Мустақиман. Тоҳирзода Суҳроб, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Бале, хеле ва бисёр. Мирзоев Саидҷон, шаҳри Бохтар. Ан миёна буги, на дури ба, на хеле наздик. Ғолибият ба Назаров На хеле миёна. Абдураҳим дода мешавад, намояндаи шаҳри Душанбе. Чия? Дар вазни 80 килограмм тайёрӣ бинад Ассалому Мирзоев алайкум ва Саидҷон, раҳматуллоҳи ва шаҳри баракатуҳ. Бохтар. Яъне қати якай Фарҳод, Фарҳоди Ширин. Салом алайкум, бачаҳо, ҳамватанони азиз, бачаҳое ки дур аз ватан моро тамошо дорен. Айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мустақиман фаврӣ гӯштини миллӣ рафта истодааст. Мо ҳамроҳи ина Қориҷон дар як ҷо нишаста суҳбат дорем, чунки Қориҷон дӯсти самимӣ, бародари ҳақиқии ман ҳастанд. Мо якҷо омадем, дар ҳамин ҳавои баҳори нозанин гӯштини миллӣ тамошо дорем, чунки гӯштини миллӣ воқеан шербачаҳои тоҷик аз қадим гӯштини миллӣ да, яъне гӯштингир будан, паҳлавон будан. Айни ҳолам ҳанам хел паҳлавонанд, ҳамеша ба пеш. Бародаро, аз Ӯзбекистон паҳлавоно ҳастанд, аз давлати Ҷумҳурии Эрон ҳастанд паҳлавоно. Иншалло ки Саидҷон, шаҳри Бохтар. як ҷоя иншалло ки тамошо мекунем, иншалло. Нигоҳ. Мани азиз, айни ҳол гуфта намонад, ки дар Абдураҳмон Ҷомӣ паҳлавонҳо аз дигар давлатҳо ташриф оварданд, аз шаҳри, аз давлати Ӯзбекистон ва аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон. Дар ноҳияи Мавлоно Абдураҳмон Ҷомӣ айни ҳол баргузор шуда истодааст ҳамин гӯштини миллӣ. Мо, чунон ки гуфтем, ҳамроҳи Қориҷон айни ҳол тамошо дорем. Боз чӣ навигаро мешавад дар охир ҳамин варзиш, боз мо ба маълумоти шумо ҳам мерасонем. Шоҳҷоизаҳоро нишон медиҳем, шоҳҷоизаҳоро. Ина, бародаро, ана. Наврӯз сулолаи субот. Дута шоҳҷоиза. Ба майдон даъват карда мешавад Дута дар шоҳҷоиза. вазни 80 килограмм Тоҳирзода Ду Суҳроб, мошина, бародаро. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Мирзоев Саидҷон, шаҳри Бохтар. Марҳамат. Вазни 60 килограмм тайёрӣ бинад. Ду мошин мондаган. Дулатов Муҳаммад Солеҳ, намояндаи шаҳри Душанбе, Давлатов Акмалҷон, намояндаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Холмуродов. Тоҳирзода Суҳроб, Тоҳирзода Суҳроб дар вазни 80 килограмм, як Инстаграм дақиқа набукунам. вақт, ба майдон ҳозир Дар шавед. Инстаграм. Инстаграм боша, пайваст шуд. Хушбало, Дилшод. Бовайда бисёр. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Гӯштинги миллӣ, бародарон. Ба майдон даъват карда мешавад вазни 70 килограмм Садиров Ҳасан Ҷаъфар. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Тоҳирзода Суҳроб, вақт тамом мешавад. Бародарон, ман ҳамиш шербачи.